ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 19 моҳи октябри соли 2023 ва ман қарор дорам дар боғи худам деҳаи чорбоғи ноҳияи Варзоб. боғи ман имрӯз ман зиқ шудам, боғам тамошо омадам. боғам зиқ шуда тамошо омадам ва гуфтам як тамошо кунам. Ман ҳамин ангури кишмиши ёфтам. кишмиши ранги маҳаллии худмона. акай Раҷаб аввал чинд, ман дидам. من دیدم هستم کنیم ҳозир диста мечинем. ҳамин кишмиши маҳаллии худмон. бисёр ширин шуда ин ду барабастай. вайшам гирей канӣ. кана қапейна ман як ду донаша یہ نرمال نه санҷида бинам, нормал не? سوز نکن شیرین Ҳамдуроназӣ, бисмиллаҳи раҳмони раҳим. мо як мечаша мебинем кани ин чикар маъна. زکونه ҳамдуроназиз қадди қан ширин роҳат мекунед. ҳоле рӯи замина бо як ангури дигар дидам. яъне ака ҳамон ангура кани шавад. боз ман бинам. кани дастона дароз куне. каниш накане оле. кани ман бинам. кани я тараф чиста ман бинам. ана ёфтем ша. ана ин ангура мебинем. кани чӣ маза дорад. кане гире ака. канда гире ша. канда гире. кани ин ангур бошад ангури маска ангур. ин ба ман маъқул нашуда буд, баро ки туршнамотар буд. ин ангур мулоимаи худаш ана лумлуми шутрам мегон. маска ангур ина обаш рехт, он қадар сахт нестин. оби холӣ ба ман маъқул нестин. ҳозир як ду намуд ангур дигар дидем. ҳам қисми болода аз ай тараф мерем, мечинем чӣ бошад. ман омадем чашидем. инам ҳамун ангури маска ангур будааст. ин ба ман маъқул нест. инро ман нест мекунам, ҷояшро дигар пайванд мекунам. аминқадр ҳамдурони азиз, мо меравем кани бо ягон ангури дигар ёфта ёбам агар ба шумо нишон медиҳам. ҳамдурони азиз, як ангури бениҳоят нағз дидам ки дубара бастагӣ ангури кишмиши ламборжини. анави ангур кишмиш аст. ҳозир мо меканем ва нишон медиҳем ба шумо. ака ҳар дамуду хушак канда инҷо биёред. мана ҳамдурони азиз, кишмиши навъи ламборжини дуюм баробастагӣ, дуюм маротиба. мана ҳамин кишмиш аст. мана бинед. истеда дастумон сукунед. ана ҳамин кишмиш аст. ана то ба дарунаш дона надорад. дидед? ин неҳолаш дар хонаи ака Абдулло ҳаст. 200 сомонӣ. ана ака Абдулло дорад аз ҳамин кишмиш. ҳозир ман мехӯрам. мебинем кани чӣ хел қабидина. ин бисмиллаҳи раҳмони раҳим. ин қарс мекунад. ин ҳамин додари авватар аст. бовар кунед, ширини ин ангур чию, ширини қанд чи. ака вай дуюм хушашам чинед хона бараман. ҳозир бо мерем кани боди ягон ангури дигар ҳаст ё нест, ягон намуди дигар. ана ин чӯбкадӯи акаи Раҷаб. аки Раҷаб, ин шумо носкаду мекунед, на худо хоҳад? نوسکدو تاولک носкаду кунед, агар ин гардантонда кашол када меравӣ. носкаду ина. یا مرکده نوس بسته як 2 сола 3 сола ностона мегирӣ. ин як ангури дига гуфтем. инаш ангури сурх. ман ина хӯрдам. ин туруш аст, баро ки дуборобастагӣ ягон бораш ширин аст. мерем дальше. ҳамдурони азиз, ана ин дуборобастагӣ ангурҳои ҷавси маҳаллӣ. اینو نپختن تروشان
лекин боз пухтагиашам кам ҳаст. ҳозир мебинем. ана пухтагӣ, ана пухтагӣ. Як ду сета меёбем. як роҳат аст ин. ҳамдиёрон азиз, хулоси гап, шумо ангур шинонед, дар хонатон меҳнат кунед, як дақиқа роҳат омада роҳат кардагии шумо чанд сола мондагиатонро мебарорад. мана ин пайвандҳои имсолии маро бинед. навъҳои беҳтаринро овардам, имсол пайванд кардам. инҷа баста буд, мо нигоҳ накардем, касал шуд. ба ҳама чиз дасти ман намерасад, ин касал шуд. Ин нав ҳаст. мебинем кане чӣ хел оянда мешавад. ин ҷавси маҳаллӣ аст, лекин туруш аст. барои вай ҳеҷ кас нагӯяд ки ангури тоқа хӯрдиин туруш аст, хӯрда намешавад. ана ҳамдиёрони азиз, ҳозир ман боз боғда тамошо мекунам, ягон чизи аҷоиб бинам, ба шумо нишон медиҳам. ин боғи ман аст. дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед.